Бинасин, рафтем. Гу. Намегӯй. Мо дар куҷо ҳузур дорем? Дар куҷоем ҳозир мо? Дар Фархора. Мекунем, чӣ мехӯрем, Абдуллоҷон, дар иҷа? Тут? Тути сиёҳ, сафед, чернил, кабуд, сар, аҷриқмонанд, кадом намуд? Тути сирх. Ана, дӯстони азиз, ҳама каса, вородора, лайка меҷихем, пахши мустақимай. Имрӯз мо ҳузур дорем на дар ватани азиз Фархорҷон. Беҳад ҳаво ҳавои туманай, яъне хокбориш. Бародаро, тамошо кунен, роҳат кунен, иншааллоҳ. Агар эфир часпидеста боша, гап занен. Бо ягон ҷои сивязор мерем, и сивязи Фархорай. Ана, Абдуллоҷон, сар мекунем. Ай чи якм? Ай тутхӯрӣ. Ана, сезони тутам омад, бародаро. Ку ду кас дар пахши мустақиман эфирдан. Абдуллоҷон, биё. Ай бо, ана, бародарони азиз, ина тута бинед, тута, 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 тута дидесен, тута. Ина, ина, ина тута бинен. Охе, тута би, тута, бародаро, тутхӯрӣ бием. Биқаб ина, чӣ хел бихафем, Абдулло, тут бихӯрем. Ина, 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 бародаро, живойша, живойша оз барои шумо ишон метам. Фақат лайкакора бизанед, каналда обуна шен. Ира чӣ хел бихапем, бихӯрем, ака? Ана, ира и хел мемонем. Ана, бародарони азиз, и тути аҳ живой айтари тути ай бозор нест, ай куҷо чиндагия, дар таи чи хеле тут нест. Ира тути живой меган. Бародарони азиз, ҳамаи бародаро даъват кунен, роҳат кунен. Э, ина тута диди, ина. Салом алейкум. Оз комментариҳои ҳамата мехонам. 105 нафарен, лайкотон камай, лайкоро бизанед. Дигар бародаро доранд, бовар ки ватана бинан, роҳат кунан. Э, ана, ма барои шумо баъд прози маълумот. Абдуллоҷон, биё, ман тута бутум. Тута иҷа биё, тута биё. Ина нигоҳ кун, лави даҳани лавои бачаи мара нигоҳ накунед, чӣ хел ма тута метумш. Баъд нигоҳ кунед, чӣ хел мешава. Ҳозир бесен, 135 нафар. Ана, нигоҳ кунед. Оли бес, оли бес, исбга нигоҳ, лавои Абдуллоҷон тоза. Ана, нигоҳ кун, бихӯр, ана, бихӯр, бихӯр. Чӣ хел бидай тут? Тут чӣ хел бидай? Бародарони азиз, комментариёро мехонем. Ҳама каса бародароро даъват кунен. Ҳозир ман барои шумо як абзори зура ишон метам, ки дар ғарибиен, дар киҷое ҳастен, нестен, роҳат кунем. Бародарони азиз, фақат ай шумо як дастгири. 200 нафарем. Ин ҳозир ман тути сари зимина барои шумо ишон метам. Ин тута, ина тута бинем, бародаро. Диден тута? Нигоҳ кун. Ана, акоз ман шуморо як чиза ишон метам. Ҳар касе ки зодаи Фархор ҳастем, мисол, зодаи Фархор, Тоҷикистон, медонем, ки замини президентӣ, яъне дувнимсотиха дорем. Имрӯз омадагием замини падар. Рози боҳо метем, ки чӣ хел кор кардагия, чӣ хел зироатҳои хубу беҳтарин кардагия. Бародарони азиз, фақат тамошо мекунем, роҳат мекунем. Дастгиритон гандаста, бародаро. 202 нафар дар эфирен, я лайкира биҷиқен, ами дигар нафарам будроя, 560 нафар шавен эфирда. Роҳат кунем, комментариёро хондана сар мекунем. Начаспиде сайсозай. Салом алейкум, бародар, ба пеш, ба пеш. Салом алейкум, ва алейкум вассалом. Салом алейкум, созин, Шарифҷон. Дар киҷои Фархорӣ? Мо ҳузур дорем дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Зафар, деҳаи Навободи Боло, яъне ба ном Балшавек. И парае ки мебинем, бародарони азиз, нигоҳ кунед: иҷа Балшавекай, иҷа Москвачай, и тараф Чоргилай, Қарақчиай, иҷа Матрос. Ҳамин Балшавек мешава, баъд ҳамин Матрос мешава, баъд ҳа иҷа Калимарс мешава. Бародарони азиз, касе ки ай ноҳияи Фархорай, бародаро, иҷа поси самочи қати мехамби, ҳамин хел меой. Ман худам Сурхобум, ай Сурхоб. Сурхоб рафтем, бародарон. Бародарҷон, гелос напухтай? Гелосҳои мо не, мо ҳозир сари замин омем туда. Бародарони азиз, ҳозир тути очагира ишонтон метам, тамошо кунед, роҳат кунед. Салом алейкум, ака. Як ай як тутияй нах, ака, ки кадоме бинад, меган лавот гимношка кардага. Э, бачаи, тути ватанай, бародароира ҳамат медонед. Ина нигоҳ кунед. Ба худо, кайфияти тутира ки дар иҷа мехӯрем, дар ягон бозор, дар ягон ҷо нест. Акаҷон, як метонем қатитон суҳбат кунем? Чӣ мане, бародарҷон? Раҳим, кам бихӯр, тут рих мешай. Саломат бошӣ, бародарҷон, Алло нигаҳбон бошай. Ватан парво наки, замини кишо дар ихтиёр ма, ҳамаш ҳоҷатхонаай. Мақсуд салом гуфтесай. Ва алейкум вассалом. Кадом Мақсуд боша? Салом алейкум бародарҷон, салом алейкум. Ана ака тута ишон метем ҳама акаҷон. Ош шава, ман ҳам Фархор даим ёд кардем ватана. Бием бародарҷон аз Раҳимҷон. Куҷо Хизрмоҷир брам шид гап нест бар шӯхӣ мекунам ака. Аллоҳ нигаҳбонтон боша бародаро, фақат дастгирӣ кунед, тамошо кунед, тута хӯрдан шуд, тути нава. Эҳсонҷон, биё як кадр съёмка ки бачаҳора. Ана як чиз ишонтун бародарони азиз, ин замини падар. Ина нигоҳ кунед. Каду карда дар иҷа, карточка карда дар иҷа. Ҳо, рост мебинед, памадир кардага. Усу брам связь мечаспа иҷа вайфай қати дромесем. Ҳама замини ин ришқа. Ин иҷа ин Абдуллоҷон тут кофтеса, ин ҳозир ман тута пас мекунам, шумо тамошо кунед бародаро. Ҳама каса бародарони азиз 190 нафари эфир дене бача. Я лайкира бижихен тутхирира сар мекунем. Лайка сад кунем, тутхирира сар мекунем. Касе дар канал нав омадагия, хотири додатон Раҳимҷон обуна мешем. Ана бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Абдуллоҷон париди бихаб. Об ши биги бачаи ман. Ту бихаб, ман хурдан мегирам. Майла. Сахт бихаб ку кашол мешад, ту да хеста метони. Бихаб. Айҷаш бихаб. Бихаб, бихаб. Бихаб, хай ман хурдан мегирам. Бе бародаро да тута ишон тем. И тути бо богена ки бачаҷон. Эна. Тута ҳозир ма дар дастон бихӯрем бародаро бинан. Заказ ина куҷое бошад доставка ройгон. Ина бародарони азиз, тута би. И тути сияҳ ай. Ӯ тути бародарҷон айларо ки пеш хонат мегири се моҳаи ӯ тут намешавад. Трам битун бачаҷон, на. Биё. Ина пеш биёр Абдуллоҷона тут битун. Хира. Ҳеч намекунад, пеш биёр. Часпидесай? Экран хира навишта. Ҳоҷи рӯшанаш мекунем. Ина. Кумара исш хира чи? Экран хира навишта. Бародарҷон. Эҳе. Чӣ хел шид? Хидм да сини хидм мемза. Футболката доғ задам. Ку? Ба дасти чиз тапиди. Иро дар сафар доғ зад, таваккалш ба Худо. Фақат пешравии шумо боша бародаро. Камера хирай бародарҷон, охирам тари телефон дорем, сари замин дорем, чӣ кор кунем? Ҳаво хирай. Лавор оли гумношка камера раҳим. Бале бародарҷон, ҳастам. Чӣ? Экран руғане иҷад пури тут чидагия ба фикрам ку. Ана иша тоза кунем. Оли бес. Ку исб гардонам. Чӣ хел шид бародаро? И ҳаво туман наёхи. Ку я усини зиро вай брем. Абдуллоҷон ҷа биё бачаҷон. Бародаро хат як суҳбат кунем. Дастураби пури тут чид. Фархоҷон ба пеш и раҷуҳай зардолу нашида. Зардолу не бародарҷон, ҳозираҷа гелос пухтай, тут пухтагиай, бодринг шидагиай, аллакай тарбузо дохтагиан. Оли як рӯз агар хоҳиш кунед комментария да бинависен, ҳар чизе ки дар кора, мисол на ин ки барои Фархор, зодаи Фархор, мо ҳама тоҷикем бародаро, навор мекунем барои шумо ишон метем. Ё хоҳед айними рафти кори қишлоқ деҳот як кадр аним хелвай карданда ишон метем, беҳтарин мешава. Ин агар хоҳед ҳар чизе ки барои шумо дар кора, иншаалло мо дастгирӣ мекунем, навор мекунем, тамошо кунем, роҳат мекунем. Кадора наҷиқ ки бобо ҷанг мекунем бача? Наҷиқ. Ба ҳамин хотир бародаро, фақат аз шумо дастгирӣ, ай мо пешравии Худо насиб карда боша, наворои зури зур бо дар пешай. Фақат касе ки дар канал нав омадагиен обуна шавем, беҳтарин мешавад. Наворои топира барои шумо пешниҳод мекунам. Акаҷон, дар Файзобод чизе ки севе ки дар Файзобод мешава, мегазиша қрапас мекунад, дар ягон ҷо охир намешава. Ака Бобосафол як съёмка кард. Ина мардуми Бобосафол, ҳей ними чанора диден, анамҷа Бобосафола имрӯз ҳаво хокбориша намебине. Агар не ҳамун шаво лампочкотона гирён мекунед, мо ҳамҷа мебинем. Усмон Зокиров, о Хуршедҷон, не раҷура отпуска бромаги ака. Муҳаммад Фарух магазини Қиёма реклама ка, ҳатман чӣ мане бародарҷон. Ҳар чизе ки шумо хоҳед фақат дастгирӣ мекунед. Дилхоҳ бародарое ки зодаи Тоҷикистонен, ҳаматонро дӯст медорам, ҳурмати иззат мекунем, мо ҳам ҳурмати иззат мекунем. Худованд нигаҳбонтон бародарони азиз. Ҷош так